омадӣ хуш омадӣ лайкакута бибинем шеринар. Ассалому алайкум. Имрӯз 15 марти соли 2024 ва 1000 рубли урусӣ баробар ба 190 сомонӣ. 1000 рубл 190 сомонаи шеринар. Дар имрӯза видео бирдуи азиз мошини Mercedes сечка ҳастай, Toyota Vitz ҳастай, хонаҳои заминӣ ҳастай дар ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Кӯлоб ва дигар ҷоҳо. Квартираи арзон ҳастай дар ноҳияи Рӯдакӣ, ноҳияи Кушониён, шаҳри Ваҳдат ва як квартираи арзони дигар ҳастай дар шаҳри Душанбе. Қызиқи видео ҳамие ки як хонаи заминии 33000 сомониш мега. Бародари ғарибон шумо метавонед ки як хонаи заминиро 275000 рублда бихарен. Ва дигар чизои арзон ҳам ҳаст. Бародари азиз, ай ҳамат хоҳиш мекунем барои пешравии канали мо як дона лайки бепла баҷиқем ва касе дар канали мо меҳмонед подписатсия кунед. Анҳака мерем усуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, Ила бай. мошиноро дидед? ها دیدم. Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия. Дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, ها бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. Борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. Ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. بچه. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада, дигар ҷоҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. نه گرانتیا. бале, هی نویر حکای باباش شما فهمیدین. این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنید در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین بار خودش میومده. видеои саудотиҷираш дад дошти ё не рост шавгӯи зиндаву шеринар. Бародари азиз, мегзарем ба як квартираи беҳтарин ҷошамгарини ҷои зурай. Бо диққат гӯш кунед, касе ки ай ноҳияи Рӯдакиен. Падвадид накунед, гӯш кунед. Квартираи фурӯшии қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, пеши гимназия 1, кӯчаи Гагарин. Доми 6 этажа духонага квартира дар соколни этаж қарор дорад, 52 квадратни метр бидahid. Ремонтш бародари азиз нав кардагӣ, ремонти қоидавӣ, фақат пула мети медрои зиндагӣ мекунӣ. Масъалаи ову свеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%ай, ба ҳама чиза чорааш фурӯхта мешавад. Бародари азиз, мақсад чизе ки дар навор, чизе ки дар сурат мебинед, ҳамаи чизош меиста. Wi-Fi 24 соата дорад. Бародари азиз, ки метавонем 24 соат кинои ҷекчан тамошо кунед. Ана ҳуҷҷатоша хичон мекардиян, медодиян. Бародари азиз, бо диққат гӯш кунед, ҳуҷҷатоша хичон кардиян, медодиян. Ана бародари азиз, омадем нархишда, нархиш 235000 сомонӣ. Арзон мекуна. Ба пули урусӣ 1963000 рубл мешидай. агар ин мошина бихарӣ, ҳамсинфоед ки айти қар кардагӣ буданд ку ҳамво зангзаниро сар мекунанд. бовар кунед, мошинҷон айда. бо диққат гӯш кунед, маълумот ча гап мезанам. Mercedes сечка объёмни, соли баромадаш 2000, сӯзишвориш бензин ва гази евро 4 кор мекуна. объёми мотораш 1.8 коробкаш механика, баллонош 80%, хадавои соза. Бародари азиз, мошин фақат ҳуҷҷат надорад, тамом гуфтагиай соҳибаш. фақат ҳуҷҷат надорад, тамом. бародари азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки пешина номаш Қурғонтепа, нархша гуфтагиай ки 55000 сомонӣ. бародари азиз, мошин объёмни, солаш 2000, нархш 55000 сомон арзон мешава. ва соҳиби мошин гуфтагиай ки ягон Opel арзонтарам боша, болои сумам битен мешидай. ҳам алишӣ, ҳам фурӯшӣ. хотири ҳамин хонаи арзон як дона лайки бепла баҷиқен ва дар комментария бинависен ки саудотиҷи ҳамун очкиёта прокат наметӣ. Падруи азизи хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, тарафи Галбоғда.
5 сотиқ замина, як дархонача кардагӣ чӣ хелек десен ремонт коробка будай. соҳиби хона бисёр маълумот дагӣ нест, фақат нависагия ки як дархона 5 сотиқ замин шаҳри Кӯлоб тарафи Гилбоғишда. нархш бардуи азиз 33000 сомонӣ. гӯш кардаси 33000 сомон. ина занг биза маслиҳат ка. бардуи азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин чизе ки барои фурӯш дошта бошед, метавонед ки дар инами рақамҳои десем бардуи азиз дар WhatsApp шурӯъ кунед ва барои харидорора рекламаи зуруш мекунем. бардуи азиз, компанияке ваха компанияке рӯзи хила шумо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад. шуморо ай Москва ва Московския област ай пеши хонатон ай ҷои кортон ки ҷои да ҳами бародаро да удобния мераванд шуморо ай ҳамҷам мегиранд. ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соғ саломат бурда меорам. бардуи азиз, мошиношон мошинои беҳтарин ай. и яка постоянно ҳами кор дай. мақсад номерош WhatsApp дора, занг мезанед, сразу ответон мета. бисёр инсони хуб ай бародар ай. ана нарша гуфта ки 8000 рубл бугу. ай ҳама да компания арзон бардуи азиз 8000 рубл. агар ай номи канали Сауду Теҷи гап занем ба шумо арзон мекуна. инаи бародароро нигоҳ кунед чӣ хел рафтиян омадиян. такси граница ина мусоқ самомат рафтола инҷа варино ҳама садфуза дар номеро ки ҳамҷа мебирояд тамос гире мебарату соқ саломат меорату. анами мошина мегири як баклашка бензин қати қирған мерай миёй. ай душанбе қирған мерай як баклашка бензин қати. бо диққат гӯш кунед. мошини фурӯшӣ Toyota Vitz бардуи азиз беҳад мошини популярни ай. Toyota Vitz соли баромадаш 2010 солои навш ай. сӯзишвориш бензин ва гази евро 4 доро бардуи азиз. объёми мотораш 1.5 ай. бисёри мошино бардуи азиз 1.1 мешава 1.3 мешава, не ки объёмни мошин 1.5 будай мотораш. коробкаш автомат бардуи азиз чӣ хеле ки гуфтам мошин бензин ва гази евро 4 дора. бардуи азиз 4 та дар электропакет 4 баллони 80%. мақсад мошин ягон расход надора, мегири фақат ҳай мекунӣ. айни ҳол мошин қарор доштай дар шаҳри Бохтар, нархи 65000 сомонӣ. ба пули русӣ чанд қамеша дар экран нависагиам. ай ноҳияи рӯдакӣ хона кофтеса бошӣ, гӯш ка бо диққат. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ, повороти фабрика, 2 сотиқ заминаи 3 дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ, беҳад хонаи хушрӯ будайне ки соҳиби хона маълумот дагия ки салом алайкум бародаро, хоҳаро, хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи рӯдакӣ, повороти фабрика, ҷош ҷои хубе бардуи азиз. ана то повороти маршруткаи 45 канечкаи 48 мега нашод транспорт проблема нест бардуи азиз. дар пеши хона мактаб будай, раш асфалтай. харидори аниқ занг бизана бо муомила мешава бардуи азиз. аймости 46 то хонара 6 километр дур будай. нархш бардуи азиз 230000 сомонӣ. 230000 сом бардуи азиз. ба пули русӣ чанд қамеша дар экран нависагиам. ای بچه و چابخی کافه تل خبزه که با فیرم خواب بود بردیسه مگذاریم با یک کوارتیر بهترین دیگه با دقت گوش کنین. کوارتیر فروشی قرار داره در ناحیه کوشانیان، نام پیشینش بختر، کوچه ابن سینا بردوی عزیز. کسی که ناحیه کوشانیان نمیدونه نام پیشینش بختر بود، از این نام نوش کوشانیان شدگیه. یک خانگاه کوارتیر در 4 этаж قرار داره 30 کвадратный метр بده. دومی پیشنا کوارتیر ремонт داره. صاحب کوارتیر معلوم داره که کوارتیر فروشی قرار داره در ناحیه کوشانیان در دومی 5 этажа بردوی عزیز قرار مثال جایگیر بده. یک خانگاه در 4 этаж در دومی 5 этажа نرخش 150,000 سومانی. میدونم که подпискаи ваҳдати гарани бисёр дорам. ина як квартираи арзони дига барои ҳамин шери нарои ваҳдата. бо диққат гӯш кунед бардуи азиз.
квартираи фурӯшии қарордора дар шаҳри ваҳдат тарафи гилистон як хонага квартира дар дигим этаж қарордора 44 квадратни метр будай. думои пешина квартира ремонт доштаи соҳиби квартира маълумот додааст ки як хонагаҳай балконша қуш кардагем хона калон шудага бадруи азиз ремонтш мега 100% дар дигим этаж қарор дорад пеши гилистон рӯ парои мойка 42 квадратай думои пешина бадруи азиз чиқаде ки гуфтам нархеш 175,000 сомон арзон мекна ба пули русӣ 1,462,000 рубл мешидай. бисёри бардро моро ай ғарибӣ тамошо мекунанд мегӯянд ки якай савдотиҷи ягон квартираи шаҳри душанбе бимон гап нест. бардрои азиз аз куҷое ки дар кора комментарии ҳамин видеода бинависен. бардрои азиз квартира дешен қарордора дар шаҳри душанбе ноҳияи фирдавсӣ ана поёни бозори корвон кӯчаи гранзавод гуфтагиай духонага квартира дар 3 этаж қарор дорад 45 квадратни метрай думи навастройка квартира нав ремонт кардагӣ соҳиби квартира маълумот додааст ки ана квартираи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе ноҳияи фирдавсӣ ана поёни бозори корвон кӯчаи гранзавод чиқеле ки гуфтам духонага дар 3 этаж нархш бардрои азиз 280,000 сомонӣ гуфтагиай 280,000 сомон занг зада маслиҳат кунед. ханам хеле бачаё ча дар охири видео ядута суҳбат мекунем ҳана гил хор доштам мана донистам бардрои азиз гил дар болои бом видеои имрӯзаши тамом ибад навори видеои бачаи ачкидор канали саудутиҷи бардрои азиз агар шумо замин хона квартира мошин чизе ки барои фурӯхтан дошта бошен марҳамат нами рақамҳои десен дар ватсап шурӯъ кунед мо дар видеои оянда насиб иншоалло рекламаи зуруш мекунем рекламаи фасонаш мекунем. бардрои азиз фақат ҳамин номеро ватсап дора. манам хеле бардрои азиз хай дига гап надорам то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад дар ки ҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен дасти кама набинен ва видеоя додара кунам бардрои азиз агар шароитотон боша имконият боша дар ин моҳи шарифи рамазон ягон сумак ё ягон рублак ёрдам кунед. дӯстони азиз хаяка дӯстони азиз додара ки дар навор десем беморай вақт таваллуд шиданашда соз будая 3-4 рӯз пасаш ай зону поёнтар бардро почааш аввал сирх шидай баъди сирх шидан сиёҳ шидай дига илоҷиш нашида диданд ки мисол почааш сиёҳ шидай почааш ай зону камтар болотар биридиян ҳозираш дар ин видео дар беморхонаи бардро як ҳафта пас 2 ҳафта пас ана касали припадка мешава падаршон хоҳиш карданд ки ана бардрои ки мисол ба хотири аллоҳ хайр мекунанд чанд қе мисол зуршон мераса бардро ана хайр кунанд гуфтага барои дорувош мисол бо барои ҳами додарак я чӣ мешава номрои ина мисол падаршам мондагим номрои картаи душанбе ситишам мондагим бардро агар имконият боша ягон сомонӣ ана ягон рубли мисол ёрдамаш кунед. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.